дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сарвари давлат дар паёми шодбошии наврӯзӣ аз сокинон хоҳиш карданд истеҳсоли маҳсулоти ғизоиро афзоиш диҳанд. соли равон дар тоҷикистон дар беш аз 39 000 гектар картошка кишт карда мешавад. санаи 24 март рӯзи гул ва ниҳолшинонист. айёдати собиқадорони меҳнат аз ҷониби раиси вилояти суд. корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳри Панҷакент. пешгӯии обу ҳавошиносон. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми шодбошӣ ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз таъкид намуданд ки солҳои охир бар асари мушкилоти глобалӣ аз ҷумла тағйирёбии иқлим вазъи ҷаҳон то рафт мураккабу бӯҳронӣ гардидааст ва афзуданд ки ин ҳолат амнияти озуқавории кишварҳоро таҳти хатари ҷиддӣ қарор дода истодааст ва қайд намуданд чунин шароит моро водор месозад ки ба рушди соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳи хоса дода барои ҳифзи амнияти озуқаворӣ аз ҳисоби истеҳсоли маҳсулоти кишоварзии худӣ беш аз пеш кӯшиш намоем ва тамоми захираву имкониятҳои мавҷударо ба ин самт равона созем. сарвари давлат қайд намуданд ки кишоварзони тоҷикистон ва ҳамаи онҳое ки дар ихтиёри худ як порча замин доранд бояд аз ҳар як рӯзи мусоиди баҳорӣ самаранок истифода кунанд ва гирифтани 3-4 ҳосилиро таъмин намоянд. сарвари давлат хоҳиш намуданд ки истеҳсоли маҳсулоти ғизоиро афзоиш диҳанд. ҳар як оилае ки соҳиби замини президентӣ ва назди ҳавлигӣ мебошад бояд ҳар ваҷаби онро барои таъмини оилаи худ бо озуқаворӣ ва захираи маводи ғизоӣ самаранок истифода намоянд, қайд намуданд пешвои миллат. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. дар хоҷигоҳи ҷамоавӣ ва деҳқонии ҷумҳурӣ дар наздик 40 000 гектар картошка кишт карда мешавад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба Вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон. бино ба гуфти мутахассисон дар ҷумҳурии Тоҷикистон картошка асосан дар минтақаи водии Рашт, ноҳияҳои вилояти Хатлон, минтақаи вилояти Суғд, водии Ҳисор ва минтақаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон парвариш карда мешавад. нави беҳтарини он ба минтақаи Рашт рост меояд. дар асоси барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2040 дар мамлакат беш аз 2 миллиард бех ниҳол шинонида шуда ҷумҳурии Тоҷикистон ба кишвари сабз табдил дода мешавад. ҳадафи эълон гардидани рӯзи гул ва ниҳолшинонӣ эҳёи анъанаҳои ниёгон дар самти арҷ гузоштан ба зебоӣ ва ободонӣ мебошад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 24 март рӯзи гул ва ниҳолшинонӣ эълон шудааст. ин сана бо иқдоми сарвари давлат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2016 дар анҷоми тантанаҳои ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар наврӯзгоҳи пойтахт пешниҳод гардида буд. бояд гуфт ки барнома дар ду давра амалӣ мешавад. тибқи нақша дар давраи аввал ки солҳои 2023-2025-ро дар бар мегирад дар майдони беш аз 4000 гектар 65 миллион бех дарахту бутта шиноида мешавад. дар доираи барнома майдони бештари сабзкориро дарахтони мевадиҳанда, хуч ва санавбар ташкил хоҳанд дод. ҳамчунин 5 намуди дигари дарахт дар назар гирифта шудааст: сафедор, ақоқиёи сафед, павловни, сарвиноз ва саксавул ки барои ҳар яки онҳо аз 200 то 275 гектар замин ҷудо мегардад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. бо мақсади арҷгузорӣ ба заҳмату хизматҳои насли калонсол ва ба муносибати иди байналмилалии Наврӯз, раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода ба шаҳри Бӯстон сафар намуда бо собиқадорони меҳнат мулоқот анҷом дод. раиси вилоят зимни дидорбинӣ бо шахсиятҳои маъруф мисоли Оқил Оқилов, Соро Саидова, Аҳмади Ҷӯразод ва Мария Сирбулова айёдат намуда онҳоро бо иди ҷаҳонии Наврӯз табрик гуфта барояшон саломатӣ ва хушиҳои рӯзгорро орзу намуд. раиси вилоят таъкид намуд ки саҳми собиқадорон дар рушду пешрафти мамлакат назаррас аст ва кору пайкори онҳо мактаби бузурги сабақу омӯзиш барои насли ҷавон мебошад. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳоти саразми шаҳри Панҷакент корҳои ободонӣ ва сарсабзу хӯрамгардонӣ идома дорад. гуфта мешавад, дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72 бо саҳми соҳибкорон ва сокинони ҷамоати деҳоти Саразм варзишгоҳи замонавӣ бунёд мегардад. дар айни замон варзишгоҳ рангубор карда мешавад. ҳамчунин дар деҳаи Ширноваи нави шаҳри Панҷакент бо дастгирии сокинон бунгоҳи тиббӣ бунёд мешавад.
яке аз ҳадафҳои асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таъмини аҳолӣ бо оби тозаи ошомиданӣ ба ҳисоб меравад. Аз ин рӯ бо мусоидати мақомоти маҳаллӣ ва лоиҳаи шарикони рушд барои беш аз 700 оила хатти оби нӯшокӣ кашида мешавад. Хабар медиҳад Амид Ховар. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Тоҷикистон дар истинод ба идораи обҳавошиносии кишвар хабар медиҳад, ки аз санаи 24 то 27 марти соли равон дар ҷумҳурӣ ҳавои номусоид дар назар аст. Аз санаи 27 то 29 марти соли ҷорӣ дар водиҳо боридани борон ва аз 24 то 27 март дар ноҳияҳои кӯҳӣ боридани борону барф пешгӯӣ мешавад. ҳамзамон таъкид шудааст, ки санаҳои 24-25 март дар як қатор ноҳияҳои вилояти Хатлон боридани жола дар назар аст. Санаи 25 март дамои рӯзонаи ҳаво дар водиҳо то ба 10-12 дараҷа поён меравад. Дар ҳамин ҳол санаҳои 24-27 март дар ноҳияҳои ҷудогонаи вилояти Суғд ва Хатлон, навоҳии тобии ҷумҳурӣ ва ғарби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бар асари боришот омадани сел пешгӯӣ мешавад. Аз 21 то 27 март дар баъзе ноҳияҳои кӯҳӣ ва доманакӯҳҳои вилояти Суғд, дар шоҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Чаноқ, инчунин дар ғарби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон лағзиши тарма пешбинӣ шудааст, ҳушдор додааст Кумитаи ҳолатҳои фавқулода. Ҳамзамон Кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз аҳолӣ дархост намудааст, ки тамоми чораҳои эҳтиётиро риоя намуда, аз ҷамъоварии гиёҳҳои дар минтақаҳои хатарноки кӯҳӣ рӯида ғунучини ҳезум, рафтан ба шикор ё моҳидорӣ, чорвочаронӣ худдорӣ намоянд. Кумита ба ронандагон ва дӯстдорони сайёҳиву кӯҳгардӣ тавсия додааст, ки ҳангоми ҳаракат дар навоҳии кӯҳӣ қоидаҳои бехатариро риоя намоянд. Хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.